Хабару гузоришҳои рӯзи 3 июлро аз шаҳри Прага аз студияи марказии Радиои Озодӣ тақдими шумо мекунем. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Сархати баъзе мавзӯъҳо. Тоҷирон мегӯянд, ҳангоми сӯхтори бозори Корвон баъзе афрод саъй намуданд моли онҳоро ба яғмо баранд. Аки мега қапидан ҳами вақте ки омадан, дигар як дигар ғайра накарди, сини магазин бия. Дар ҳоле ки Ироқ ба эълони шикасти гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ дар Мавсил омодагӣ мегирад, гурӯҳҳои курд ба шаҳри Раққа, маркази даҳшатафканон дар Сурия, дохил шуданд. Минтақаи Сино комилан таҳти назорати мо қарор дорад. Дар зери бинои ҳамсоя нақбе вуҷуд дорад ва иншоаллоҳ онро ҳам ишғол мекунем. Снайпере, ки аз дохили он оташ мекушояд, маҳв хоҳад шуд. Ва сипас аз коргоҳи як шоири сангтарош дидан мекунем, ки аз ноҳияи Ҳамадонӣ ба пойтахти Тоҷикистон кӯч бастааст. Қишлоқ шаҳр омадам, иҷа дарди сар шидам, уҷа бечора будам, боз бечоратар шидам. Шоми дирӯз дар сӯхтори бозори Корвон, яке аз бузургтарин бозорҳои шаҳри Душанбе, даҳҳо дукон ва нуқтаҳои савдо ба коми оташ рафтанд. Шоҳидони айнӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки 28 мошини сӯхторхомӯшкунӣ ба сахтӣ алангаи оташро фурӯ нишонданд. Дар ин ҳодиса асосан растаҳои фурӯши пойафзол ва дуконҳои шимфурӯшӣ зарар диданд. Субҳи имрӯз Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбе, бо гурӯҳе аз соҳибкорони зарардида мулоқот кард. Чуну чаро ин мавзӯъ дар гузориши Тоҳири Сафар. Соати 1 шаб сӯхтор дар бозори Корвон хомӯш карда шуд, вале милиса ва гурӯҳи сӯхторхомӯшкунӣ макони ҳодисаро тарк накарданд. Мақомоти интизомӣ ҳама роҳҳо ба сӯи қисмати оташгирифтаи бозорро бастанд ва монеи ҳаракати одамон мешаванд. Дар оташсӯзии шаби 2 июл, тибқи маълумоти Вазорати корҳои дохилӣ, дар бозори Корвон дар масоҳати 480 метри мураббаъ сӯхтор ба амал омад, ки дар натиҷа 25 мағоза ва 260 дукон зарар диданд. Вазорат бар пои хулосаи пешакӣ сабаби сарзадани оташсӯзиро расиши кӯтоҳи ноқилҳои барқӣ эълон кард. Вазорат ҳаҷми хисороти оташсӯзиро нагуфтааст, вале гуфтааст, ки зарари сӯхтор муайян карда мешавад. Дар ҳодиса касе ҷароҳат набардоштааст, талафоти ҷонӣ ҳам нест. Соҳибкорон ва шоҳидони айнӣ мегӯянд, дар ин ҳодиса асосан растаҳои фурӯши пойафзол ва дуконҳои фурӯши шими ҷинс ба коми оташ рафт. Баъд аз сар задани сӯхтор, замоне ки тоҷирон дар талоши берун овардани молу колояшон буданд, як гурӯҳи ҷавонон даст ба дуздӣ задаанд. Як масъули пулис ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ин афрод боздошт шуданд ва аз дуздии моли соҳибкорон ҷилавгирӣ шуд. Сахт меҳнат кардан ҳами дуфнекни. Аки мега қапидан ҳами вақте ки омадан, дигар як дигар ғайра накарди, сини магазин бия. Ҳодиса бисёр сӯхтори калон буд дар ин ҳодиса. О, сӯхтор ҳам хел буд, ду то ҳамиҷоро омадан, ду фақалата дар бином пастагӣ ҳам истодем. Субҳи 3 июл баъзе аз зарардидаҳоро дар ду автобус ба ҳукумати шаҳр бурданд. Дар вохӯрӣ бо соҳибкороне, ки дар сӯхтор зарар диданд, раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ пешниҳод кардааст, ки онҳо то 2 соли оянда аз пардохти чеки ҳамарӯза ва иҷорапулӣ озод шаванд. 5 сол пеш дар қисмати як лухтфурӯшии бозори Корвон сӯхтор сар зад ва беш аз 8000 метри мураббаи бозор бо 2250 дукону нуқтаи савдо сӯхта нобуд шуд. Баъзе аз тоҷирон гуфтанд, ки дар он фалокат садҳо ҳазор долларшонро аз даст доданд. Додситони кулли Тоҷикистон гуфт, ки сӯхтори 5 соли пеш дар бозори Корвон амали барқасдона будааст. Як сокини ҷамоате дар шаҳри Кӯлоб аз мақомоти Тоҷикистону Афғонистон барои ба ватан бозгардонидани духтараш кӯмак хостааст. Гулнисо Сафарова иддао дорад, ки духтари 25-солааш Ситораи Абдураҳим 5 сол инҷониб дар асорати қочоқбарони афғон аст. Модараш мегӯяд, Ситора аз Афғонистон соли як ё ду бор бо ӯ тамоси телефонӣ мегирад. Ҳам бурдагӣ чанд гузарондагӣ, чола ки хел мегузарад, уда ба ягон чиз бока бурдагион, ягон чиз ман фикрам хеле магар хоҳиш дорам, ки мара наёфтам биёмеда орзу дорам, натавонистам омада. Телефонам мегирам, 10-5 минут зиёд гап заниш намемонам. Дар тамоси охирин, ки рӯзи 26 июни имсол сурат гирифт, Ситораи Абдураҳим ба модараш гуфтааст, ки дар асорати марде бо номи Муҳаббат дар минтақаи шаҳри бузурги вилояти Бадахшони Афғонистон нигаҳдорӣ мешавад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Рӯзи якшанбе, дар ҳоле ки бархӯрдҳои пароканда ҳанӯз идома доштанд, сарбозони ироқӣ пирӯзӣ бар гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ дар Мавсилро шурӯъ карданд. Тахмин мешавад, ки ба ҳамин зудиҳо сарвазири Ироқ Ҳайдар ал-Ибодӣ аз шаҳри Мавсил боздид намуда, ишғоли ин шаҳрро расман эълон хоҳад кард. 3 соли пеш даҳшатафканон маҳз дар масҷиди Нурии Мавсил ташкили хилофаташонро эълон карда буданд. Дар Сурия низ даҳшатафканон бо шикасту нокомӣ рӯбарӯ ҳастанд. Ҳамкорамон Муъмин Аҳмадӣ гузориш медиҳад, ки охири ҳафтаи гузашта курдҳо аз шарқу ғарб ба Раққа дохил шуданд. Гурӯҳҳои мусаллаҳи курдҳои Сурия, ки аз тарафи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дастгирӣ меёбанд, аз самти шарқ ба шаҳри Раққа, маркази гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ дар Сурия, ворид шудаанд. Рӯзи якшанбе Маркази назорати ҳуқуқии башари Сурия, мақарраш дар Лондон, гуфт, сарбозони нерӯҳои демократии Сурия рӯди Фуродро убур намуда, ба бахши дигари Раққа дохил шуда, бозори ҳолро ишғол кардаанд. Минтақаи Сино комилан таҳти назорати мо қарор дорад. Дар зери бинои ҳамсоя нақбе вуҷуд дорад ва иншоаллоҳ онро ҳам ишғол мекунем. Снайпере, ки аз дохили он оташ мекушояд, маҳв хоҳад шуд. Нерӯҳои демократии Сурия чандин моҳ инҷониб барои муҳосира ва ишғоли Раққа талош доранд. Моҳи гузашта онҳо аз шарқ ва ғарб дохили Раққа шуданд. Рӯзи 2 июл эътилофи нерӯҳои арабу курд эълон кард, ки барои таҳкими ҷабҳаҳои шарқу ғарби Раққа тахминан 1000 сарбози тозанафас ба набардҳо ҳамроҳ шудаанд. Дар вилояти мухтори Бадахшон як тифли 3сола қурбони ҳамлаи гург шудааст. Ин ҳодиса 1 июл дар рӯстои Имоми ноҳияи Шоғнон рух дод. Гурги гурусна рӯзона ба яке аз кӯдакон, ки машғули бозӣ буданд, ҳуҷум кард. Ин даранда кӯдакро тақрибан 100 метр кашола карда, ба гулӯ ва шикамаш ҷароҳати сахт мерасонад. Зимистони соли гузашта ҳамлаи гургҳо ба чорвои мардум дар Бадахшон зиёд ба мушоҳида расид, аммо бори аввал аст, ки як кӯдак ва дар фасли тобистон аз захми дандони гург ҳалок мешавад. Мақомоти шаҳрдорӣ тасмим гирифтааст, ки минбаъд занону духтарони махсус истихдомшударо ба ҷамъоварии роҳкиро дар нақлиёти ҷамъиятии пойтахт ҷалб кунад. Солҳои ахир ин масъулиятро маъмулан писарҳои ҷавон ва ё мардони миёнасол бар дӯш доштанд. Шаҳрдорӣ низ ҳадаф аз чунин навовариро ҷилавгирӣ аз бадмуомилагии кондукторҳои мард унвон мекунад, ки дар ин авохир боис ба зиёд шудани шикояту норизоятии мусофирон шудааст. Барои Юсуфӣ мавзӯъро идома медиҳад. Медароянд, кондуктор мекӯбад, кӣ бошад. Пешаш мерам, ҳайрон меша: «Шумо кондуктор?» Мавлуда бо заҳмати кори кондукторӣ чор фарзандашро дар танҳоӣ тарбият ва нигоҳубин мекунад. Аз соати 5-и субҳ то шом сари кор аст. Ӯ мегӯяд, баъзе ҳамсоя ва шиносҳояш ба касби интихобкардаи ӯ назари хуб надоранд. Назари онҳо ба Мавлуда муассир нест. Ӯ ба хотири гапи онҳо аз кори худ намехоҳад даст кашад. Чида ягон кори дигара интихоб накардӣ, ҳамин кор ман ба маъқул, ман ба дишам маъқул, ҳамин мардум қати кор кардан. Мусофирон, ки одат карданд кондуктор мард бошад, дар либоси он пайдо шудани занро падидаи хуб арзёбӣ мекунанд. Ба фикри ман, зан бошад, зан хуб. Барои чӣ? Барои ки ҳам як кондукторои мардако хеле муомилаи хуб намекунанд. Хати ҳамин муомилаи хуб боша, бо хубтар. Ронандаҳое, ки дар мусофирбарашон кондуктори зан доранд, мегӯянд, онҳо дар ҷамъоварии роҳкиро бо мусофирон ҳеҷ мушкиле надоранд ва мусофирон ҳам маъмулан ба кондукторҳои зан бо эҳтиром муносибат мекунанд. Бисёр аз кондукторое, ки ҷангу ҷанҷол бисёра, мода бисёр гап мешава, ай кор сол озод мекунанд, ай рӯями кондуктор. Аз миёни ҳудуди 1000 нафар кондуктор ё чиптачинҳо дар мусофирбарҳои Душанбе тақрибан 10 нафар зан аст. Шаҳрдори Душанбе тасмим гирифтааст, сафи кондукторҳои занро дар нақлиёти ҷамъиятӣ зиёд кунад. Аз тарафи кондукторон вақтҳои охир бисёр шикоятҳо дар ҳам дар сомонаҳои иҷтимоию, ҳам дар аз тарафи шаҳрвандон шикоятҳо нисбати дағалию, гӯем ки, ҳамун доду фарёди кондукторҳо бисёр шикоятҳо шуда буд. Мо ба хулоса омадем ба ин мақсад, ки бисёртар занҳоро ҷалб кунем ба ҳайси кондуктор. Барои ҳамин аз тарафи муассиса тавассути телевизиони Душанбе як эълонҳо рафта буд. Бо вуҷуди таблиғи даъват ба кор, мақомот мегӯянд, таваҷҷӯҳи занон ҷиҳати дарёфти кор дар мусофирбарҳо ба сифати кондуктор феълан чандон зиёд нест. Барномаро идома медиҳем. Дар Ҳолливуди Амрико филми як ҳунарпеша ва продюсери тоҷик ба намоиш гузошта шуд. Филми «Шикастнохӯрда» достони ду бародари тоҷик аст, ки дар замони ҷанги шаҳрвандӣ аз ҳам ҷудо мешаванд. Бо гузашти солҳо ин бародарон рӯ ба рӯи ҳам қарор мегиранд, яке ҳамчун сарбози амрикоӣ ва дигарӣ ҳамчун ҷангҷӯи толибон. Паёми асосии филм дар он аст, ки нест дар ин дунё миллати бад, нест дар ин дунё халқи бад, нест дар ин дунё дини бад, вале ҳастанд шахсиятҳои бад, ки миллатҳоро ва динҳоро бад нишон медиҳанд. Нашрияи Лос Анҷелес Таймс, ки нақде дар бораи филми «Шикастнохӯрда» навиштааст, мегӯяд, ки ин филм бо буҷаи кам нуқси зиёд дорад. Бо вуҷуди ин, талоши коргардони ҷавони тоҷикро иқдоми ҷасуронае дар Ҳолливуд медонанд, ки расидан ба мартабаҳои баланд дар он ҷо ба осонӣ даст намедиҳад. Албатта, Ҷайҳун Насимӣ ҳанӯз ҷавон аст ва ин нахустин қадами ҷиддии ӯ дар филмсозист ва он ҳам дар Ҳолливуди Амрико. Аммо як қаҳрамони дигари мо низ 20 соли пеш бо орзуҳои баландпарвозона ва бо нақшаҳои бузург аз рӯстои худ ба Душанбе омода буд. Ҳоло мебинем, ки зиндагии ӯ то куҷо тағйир кардаву дар шаҳри орзуҳояш чӣ рӯзгор дорад. Ай қишлоқ шаҳр омадам, иҷа дарди сар шидам, уҷа бечора будам, боз бечоратар шидам. Дар пойтахти ватанам не завод, не фабрика, ай корковира шидак патинкам тика тика. Қосимҷон Зарифӣ дар ин шеъраш аз мушкилоти худ ва даҳҳо нафари дигар, ки бо умеди зиндагӣ ва кори беҳтар ба Душанбе омада натавонистаанд хостаҳои худро бароварда созанд, қисса кардааст. Ай қишлоқ шаҳр омадам, шаҳр ҷои зебо будай, камбағал ба камбағал, бой ба бой ошно будай. Ба сад нозу карашма шаҳр арӯси маст будааст, ба пулдор гап мезадааст, қадри бепул паст будааст. Қосимҷон Зарифӣ зодаи ноҳияи Ҳамадонӣ буда, 55 сол дорад. Хатмкардаи коллеҷи рассомӣ аст ва ба ҳайси рассом ороишгар ҳам кор кардааст. Аз соли 1983 ба сангтарошӣ машғул аст ва фориғ аз кор дар ин таҳхона, яке аз биноҳои шаҳри Душанбе, мавзӯъҳои муҳиму доғи назмгунаи худро эҷод мекунад. Рассом дар иҷа кор нест, иҷа шоир дар кор нест, як луқма, як нағмаи дутор нест. Ай қишлоқ мебурам мерам, фурӯхта гову харма, монда хонаву дарма, хорида паси сарма, ай қишлоқ мебурам мерам. Ӯ инҷо бо ду духтараш зиндагӣ мекунад. Сайёраву Ситора дар коллеҷи муҳандисии шаҳр таҳсил карда, баъд аз дарс ба падар кӯмак мекунанд. Баъди дарс меоянд, ёрдам мекунанд, бисёр корора, сангора менависанд. Хай, ба як ҷавонмард 40 ҳунар камай, духтарам бошанд, бисёр на аз ҳамаро ёд гирифтагем, бисёр сангора чон кор мекунанд, менависанд, компоновка мекунанд. Ӯ мегӯяд, мардуми тоҷик бисёр мардуми баномус аст, аммо талоши камтар мекунад. Ба бозор медроӣ, мегӯӣ, ки дар Хитоӣ. Хитои қарабоӣ, хитои тури моӣ, гарданбанди тиллоӣ, ба каломи илоҳӣ, ҳатто дости бобоӣ шидааст имрӯз хитоӣ. Зиндагӣ дар ин шаҳр барои ин эҷодкор мушкилиҳои зиёд дорад, аммо вай умедвор аст, ки василае пайдо кардаву рӯзу рӯзгорашро сомон мебахшад. Ва як хабари варзишӣ. Дастаи мунтахаби футболи Олмон, ки дар бозии ниҳоӣ бар тими Чили бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуд, барои аввалин бор барандаи Ҷоми Конфедератсияҳо гардид. Бозии ниҳоии Ҷоми Конфедератсияҳо шаби якшанбеи 2 июл дар Санкт Петербург Арена, варзишгоҳи нави бошгоҳи Зенити шаҳри Санкт Петербурги Русия баргузор шуд. Дар мусобиқаи имсолаи Ҷоми Конфедератсияҳо дар Русия мунтахаби Португалия, ки дар замони изофӣ бар тими миллии Мексика бо ҳисоби 2-1 ғолиб омад, бо медалҳои биринҷӣ мукофотонида шуд. Аз ин пеш натиҷаи беҳтаринашон мақоми севум дар мусобиқаи соли 2005 дар Олмон буд. Бо умеди хабарҳои хуб барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Хабару гузоришҳои бештар дар сомонаи озодӣ нуқта орг, саҳифаи вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва Озодӣ Видео Ютуб қобили дарёфт аст. Ташаккур барои ҳамроҳӣ, барори кор ва худонигаҳдори ҳар яки шумо.